ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. рӯзи 23 октябр дар таърихи Русия аввалин турнири Bellator баргузор мегардад. турнир дар шаҳри Москва баргузор мегардад ва дар муҳорибаи асосии турнир легендаи муҳорибаҳои омехта Фёдор Емельяненко бо варзигари амрикоӣ Тимоти Ҷонсон меҷангад. худи Фёдор Емельяненко гуфта буд ки ин охирон муҳориба дар карьераи профессионалии ӯ мешавад. барои ҳамин мо ба легенда танҳо ғалаба орзумандем. дӯстон, шахсан худи ма ва фикр мекунам ки бисёри мухлисони ММА маҳз дар муҳорибаҳои Фёдор калон шудагиянд. ҳамон вақтҳо дар телевизор ё ин ки видеокассетаҳои муҳорибаҳои Фёдорро прокат гирифта тамошо мекардем ва ба ин намуди варзиш дил бастем. ҳамчунин дар ин турнир яке аз варзигарони машҳури тоҷик Шараф Давлатмуродов баромад карда метавонад. айни замон ин чизро расман эълон кардагӣ нестанд, аммо эҳтимоли калон аст ки Шараф дар ин турнир баромад карда метавонад ва агар ки дастаи Шараф Давлатмуродов ва Bellator ба як хулоса омада тонанд, пас аз рӯи овозаҳо рақиби Шараф Анатолий Токов шуда метавонад. мо албатта ки ба Шараф ва дастаи ӯ муваффақият орзумандем. дӯстон, худи шумо аз рӯи кадом варзигар ба ММА шавқманд шудем? метавонед дар комментария фикротонро нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. дӯстон, чӣ хеле ки медонед, чанд рӯз пеш мо ба шумо хабар дода будем ки варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов расман рӯзи 17 сентябр ба қафас бармегардад ва дар турнири Titan FC 72 муҳориба мегзаронад. ҳамон вақт номи рақиби Муҳаммад муайян набуд ва имрӯз аниқтараш чанд дақиқа пеш ташкилоти Titan FC номи рақиби Муҳаммадро расман эълон карданд. акнун варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов бо рекорди 5-2 рӯзи 17 сентябр дар ташкилоти Titan FC 72 дар қафас бо варзигари амрикоӣ Андрес Понсе бо рекорди 4-6 вохоҳад хӯрд. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Наимов охирон муҳорибаи худро рӯзи 12 феврал дар турнири Titan FC 67 зидди Мурад Аливея гузаронида бо қарори доваро ғалабаро аз даст дод ва ин дуюм мағлубият дар карьераи профессионалии ӯ шуд. акнун Наимов ният дорад ки ғалаба ба даст оварда мағлубиятҳои худро маҳкам кунад. оиди рақиби ӯ Андрес боша, пас ӯ охирон муҳорибаи худро рӯзи 24 августи соли 2019 зидди Давид Нузо гузаронида дар якум раунд бо тариқи сабмишн шикаст хӯрдааст. акнун Муҳаммад ва Андрес рӯзи 17 сентябр дар турнири Titan FC 72 беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. мо ба Муҳаммад ва дастаи ӯ омодагии хуби беосеб ва бурборӣ хоҳонем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Рафаэл дос Сантос бо чемпиони ҳозираи вазни сабук ва ҳамватани худ Чарлз Оливейра барои камарбанд муҳориба гузарондан мехоҳад. биён суханҳои дос Сантосро гӯш мекунем. Чарлз дар марҳилаи хеле хуби карьераи худ қарор дорад. дар давоми баромадҳои мо доимо пастӣ ва баландиҳо вуҷуд дорад ва ин чизе ҳаст ки моро чемпион мекунад. акнун Оливейра дар қуллаи баландӣ қарор дорад. ӯ чемпион аст. не ки агар ба статистика назар кунем, пас шахсе ки зиндагии ӯро душвортар карда метавонад, ин шахс маем. ин чиз ба хотири малакаҳои ман аст, тарзи ҷанги ман дар замин ва умуман стили ман. ҳозир тамоми диққати ман дар муҳорибаи дарпешистода зидди Ислам Махачев аст. ман бояд ки ба боварии калон дар ин муҳориба ғалаба ба даст биёрам, чунки танҳо дар чунин ҳолат ман барои камарбанд довталаб шуда метавонам. баъди ин ғалаба ман тайёрам ки барои беҳтарин ҷанговари бразилии вазни сабук дар ҳама замон зидди Оливейра қувваозмоӣ кунам, гуфтааст дос Сантос. хотиррасон мекунем ки Рафаэл дос Сантос ва Ислам Махачев аллакай рӯзи 3 октябр дар турнири UFC 267 дар қафас вомехӯранд ва беҳтарини худро муайян мекунанд. дӯстон, ҳатман фикри ақидотонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонобуду сарбаланд бошед.